дар ин шабу рӯз кирмакпарварони шаҳри Турсунзода ҳарорати ҳаворо дар хонаҳо барои нигоҳубини кирмакҳо 24-25 дараҷа нигоҳ медоранд. Зеро ғизогирии зочаҳои нав аз тухм баромада дар гармӣ бештар мегардад ва ин амал барои ҷамъоварии пиллаи босифат замина фароҳам меорад. аз ҷамъоварии баргҳои дарахти тут то ғизодиҳии кирмакҳо ва ниҳоят ҷамъоварии пиллаи хушсифат бо қоидаву усули худаш риоя карда шавад. чунки самти кирмакпарварӣ ниҳоят нозук аст ва дар ҳамкорӣ бо мутахассисону кирмакпарварони пешқадам амалӣ намудани ҳар як қоидаи он заруру муҳим аст. дар шаҳр 320 қути тухми кирмаки навъи хитоӣ ворид кардем. онро дар 2 ҳуҷраи тухми зиндагардонӣ ба пуррагӣ зинда карда ба дасти кирмакпарварон расонидем. ҳозир дар давраи дуюм ва сеюм кирмак қарор дорад. нақшаи истеҳсоли пирра дар шаҳр 11 тонна мебошад ки барои ба даст овардани ин миқдор ҳама рӯза ба кирмакпарварон корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истодаем. тариқи ройгон коғаз, градусник ва тухмии кирмакро додем ва боз 18 сомонӣ 1 килограмм пирраи нави омехтаи тарро харидорӣ мекунем. соҳаи кирмакпарварӣ пайваста зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат қарор дошта дар ин самт як қатор имтиёзҳо дода шудааст. аз ҷумла барои таҳкими манбаи хӯрокаи кирмак замини тутзорҳо ба муддати 10 сол аз андози ягонаи замин озод ва шахсони ҳуқуқие ки ба коркарди пилла, истеҳсоли атласу адрас ва дигар маснуоти бофандагии дастӣ машғуланд аз пардохти андозҳо пурра озод карда шуданд ки ин иқдом барои пешрафти соҳа заминаи боэътимод мегузорад. яке аз омилҳои илман асосноки олимон барои афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли пилла бевосита зиёд намудани заминҳои тутзор, баровардани навъҳои нав ва серҳосили дарахтони тут, ҷорӣ намудани роҳҳои интенсивии бунёди тутзорҳо, корбарӣ намудани таҷрибаҳои муосир дар парвариши кирмак ва технологияҳои нигоҳубини он ба ҳисоб меравад. ман ҳар сол пилла мегирам. ҳамин сол 10 қути пилла гирифтам. дадор ваъда метиҳам ки ҳар қути 50 килограмми пилла спурам. ва ин пилла бисёр чизи нағз аст. ман оилавӣ дар инҷа хизмат мекунам, шабу рӯз меҳнат мекунам барои пилла нағз шуданаш. насиб бошад пиллаҳои нағз ба давлат меспурем. ҳоло дар мамлакат барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 амалӣ шуда истодааст ки тибқи ин барнома то соли 2024 истеҳсоли пилла ба 1200 тонна расонида мешавад. кирмакпарварони шаҳри Турсунзода низ ҷиҳати татбиқи барномаи мазкур саҳмгузорӣ менамоянд то корхонаҳои саноатиро бо ашёи хоми пилла таъмин намоянд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, ахбор.